салом дӯстон, фикр мекунам дар ин навор рӯйрост ҳарф занем беҳтар мешавад. Мо мухлисони барса кайҳо ба ҳамин гапҳо одат кардаем ки ҳар тобистон мегӯянд як-ду нафарро мефурӯшем, баъд бузингари қавӣ мегирем. Лекин натиҷа чӣ мешавад? Бузингарони худро ройгон медиҳем ё ҳатто худамон ба онҳо пул медиҳем ки раванд. Бузингари нав намеояд. Сабаб пул надорем. Ҳоло мегӯянд агар Нико Уилямсро хоҳем, бояд якчанд бузингаронро фурӯшем. бале, Нико футболбози хуб аст, ҷавон аст, мехоҳад дар барса бозӣ кунад. Лекин киро бояд фурӯшем ки пул ба даст ояд? Фирминро. Вай метавонад 30-40 миллион даромад орад, вале ӯ тарбиятёфтаи худи барса аст. Агар ӯро фурӯшем, ба ҷои ӯ кӣ бозӣ мекунад? Боз як ҷавонро аз даст медиҳему халос. Араухо ӯ як бозингари далер аст, барои клуб ҷон меканад, лекин мо ҳатто дар фикри фурӯхтани ӯам ҳастем, фақат барои пул. Оё ин дуруст аст? Мо дар ҳақиқат ба чунин ҳолат расидаем ки ҳатто бозингарони муҳими худро танҳо барои камбудии пул медиҳем, бе ягон стратегия бенақша. Баъд ҳайрон мешавем ки чаро Нико то ҳол наомадааст. Сабаб оддӣ аст. Мо ҳоло ҳатто наметавонем кафолат диҳем ки ҳаққи харидориашро дода метавонем. бозиҳои ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ идома доранд. Имшаб Интер Майами бо Порту, Атлетико Мадрид бо Сиэтл Сандерс ва ПСЖ бошад, бо Ботафого бозӣ анҷом медиҳанд. тамошои бозиҳоро бо 1x анҷом дода, бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. саволи асосӣ барои мухлисон ҳамин аст: чаро Барселона бозингаронро бо фоида фурӯхта наметавонад? Ансу Фатие ки як замон 80 миллион меарзид, ҳоло касе намехоҳадаш. Левандовски бошад, аз синаш гузаштааст ва касе маоши ӯро ба ӯҳда гирифтанӣ нест. Кристенсенро ки бозингари хуб аст, ҳамагӣ бо 10 миллион фурӯхта метавонем. Чаро? Зеро Барса фурӯхта наметавонад. дар харидан мо ҳунар дорем, вале вақте ки фурӯш ба пеш меояд, клуб хомӯш мемонад. Ин мушкилии ҷиддӣ аст. ҳоло умед ба ҳамин тобистон мебошад. оё клуб метавонад аз хатоҳиёи гузашта хулоса барорад ё боз ҳамон роҳро меравем? Нико Уилямс фақат бозингари хуб нест, ӯ рамзи дигаргуниҳои клуб шуда метавонад. агар ӯро нагиранд, ин нишон медиҳад ки ҳатто вақте бозингар худаш омадан мехоҳад, клуб наметавонад шароити лозимаро фароҳам кунад. ин тобистон як имтиҳон аст, танҳо барои Деку не, барои худи Лапорта ҳам, барои тамоми роҳбарият. мо ҳақиқатан барқарор шудан мехоҳем ё танҳо гап мезанем? даста бояд фаҳмад ки футбол осорхона нест, ҷои ҳиссиёт нест. вақте клуб бояд рақобат кунад. Левандовски ки синаш 35 аст ва маоши калон мегирад, дигар барои касе ҷолиб нест. ин маънои онро дорад ки мо дигар даста не, балки хайрияи футболбозон шудаем. вақт омад ки барса дигар мулоим набошад. вақти он аст ки барсаи қавӣ бошад. клубе ки пулро ҳисоб мекунад, нақша дорад ва хато намекунад. ман умед дорам ки мо ин тобистон на фақат як бозингари нав меорем, балки аз хатогиҳо сабақ мегирем. агар не, дигар ҳайрон нашавед ки бозингарон худашон чаро омадан намехоҳанд. мо дар телеграм хабарҳои бештарро нашр мекунем. бозиҳои дастанро бошад, якҷо бо мухлисон тамошо мекунем. таҳлил, эфир, шаҳрҳо ҳамааш дар телеграми БАРСА TG. дароед обуна шавед ва ҳамеша бо барса бошед, ҳатто дар лаҳзаҳои мушкил, чунки мо фақат мухлис нестем, мо худи барса ҳастем.